Чӣ асоси чӣ умедворӣ доред шумо, апа? Умедворимон ҳамие ки агар битонанд ёрдам кунанд, савобшон бифорад, араи хайр агар кор кунанд, бисёр миннатдор мешудем. Умедмон ба ҳам бачаҳо. Хоҳиш мекунем, мардум, ба хотири Аллоҳ лайк, комментария ва ҳамин наворо чӣ қадаре метавонед ба дигарон равон кунед, то ки дарди ҳамин бародарро ҳама бифаҳманд. Мо ба корҳои хайр даъват кардестем, ба корҳои бад не, ба корҳои фоҳишагӣ не, ба корҳои хайре ки аз ин аҷру подош мегирем. Ба хотири Аллоҳ. Апа, ҳами барои тавба чанд сум дар кора, чӣ хел аст? Як поша 35 000 сомонӣ гуфтагия. Камтар кӯмак кардан мардума? Камтар, худо баракати бачаҳо қишлоқа кӯмак кардана, яки намерасода, каме барои тавобати ҳар ду пош каме. Ҳамина чӣ хел дархости шумо, хоҳиши шумо чи аст аз мардум? Ҳамиқа хоҳиш дорам ки агар битонанд ёрдам кунанд, камтар ҳамин бачаам ёрдам кунанд, хурсанд мешудем, барое ки тавобаташ бисёр вазминай, худи шароиту равиш безебай, ай банк қарзи дора, ай бачаи маъюб дора. Ҳамин агар ки битонанд ёрдам кунанд, бисёр миннатдор мешудем. Ассалому алайкум, мардум ва хоҳарон гиромӣ, хуб ҳастед? Иншоаллоҳ, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Ҳамин бародаре ки мебинед, ҳолаш бисёр бад аст, аз мову шумо кӯмак талаб кардистааст. Бовар кунед, Аллоҳ шоҳид аст, ягон бародар ва хоҳар то зуруш набиёяд, рӯи экран намебирояд, аз мардум кӯмак талаб намекунад. Яъне ҳар як бародар ва хоҳаре ки зуруш мебиёяд, пас он рӯи экран мебирояд, аз ҳар як бародар ва хоҳараш кӯмак талаб мекунад. Бародарон, хоҳарон гиромӣ, мо волонтёрҳоро равон кардем, дидан, ҳақиқатан эҳтиёҷ ба кӯмаки мову шумо дорад. Биё якҷо шавем, ҳамин бародарро кӯмак кунем, дастгирӣ кунем, то ки ҳамин дарде ки Аллоҳ додааст, мо сабаб шавему ҳамин дарда Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло шифои комил битияш. Бародарон ва хоҳарон гиромӣ, бетараф набошем, биёд якҷо шавем, кӯмакш кунем. Ки чӣ қадаре метавонад, 10 рублай, 20 рублай, 100 рублай, қудрат ба тавоноӣ. Яъне бине ки модараш аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат мекунад ва кӯмак мехоҳад. Модар, субҳаналлоҳ, барои фарзанд чӣ коро намекунад? Барои фарзанд рӯи экран мебирояд, барои фарзанд аз мардум кӯмак талаб мекунад. Яъне барои чӣ? Барои он ки фарзандаш дар пешаш соқу саломат бошад. Бародарон, хоҳарон гиромӣ, бетараф набошед. Ки чӣ қадаре метавонад, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, дуогӯ бошед. Салому алейкум. Ҳолат кара наметавонам. Барои ҳамин ҳозира замон мегӯяд ки барвақта ҷарроҳӣ кардан кун, барвақта гӯем ки мушакҳо баста мешавад. Вақте ки гузашт, ми чӣ шуд, ми вай гӯем ки мушакҳо кор монди, вақт гузаштан пас барқароршавишам мешавад, як хелаш барқарор шудан наметавонад. Барои ҳамин функсияи ҳами даркории ҳам бугонба ҳама мушакҳо функсияи иҷро карда наметавонанд. Барои ҳамин ҳозира замон мегӯяд ки барвақта ҷарроҳӣ кардан дар кор, барвақта барқарор кардан. Ягона роҳаш ҷарроҳӣ аст? Аку ҳолати ин касба ягона роҳ ҷарроҳӣ аст. Тамоми ҷавон баравед, мегӯяд ки ҳамин ҷарроҳӣ кардан дар кор набошад, гаштантон қиин мешавад. То рафт ҳозир мана шумо бетайёқ гаштед, баъд тайёқро мегузаред, барои ин ки мушакҳо аста айкор мемонанд, часпида мемонанд, хел шох шуда мемонанд. Барои ҳамин гаштантон боз қиин мешавад. Барои ин маҷбур мешавед ки як косилка дигаде ё набошад, як посторонний помощь дигаде. Касали мо Не, азбаски барои чи ҳамн гӯем ки бемор рӯз ба рӯз гаштанаш, шиштанаш, хистанаш ганда мешавад аз ҳисоби дардо. Ҳар як дард ки чӣ шуд, инҷа ба 27 мушак аст ки ҳамон мушакҳо, ҳар як мушак функсияи худашо дорад. Вақте ки ҳамин ҳаракатҳо кам шудан гирифт, определённый гурӯҳ